ассалому алайкум бинандаҳои азиз, барномаи тилиётии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. Дар студия бо шумо ёр Муҳаммад Самадов. Имрӯз дар барнома баргузории ҷаласаи кумитаи котибони шӯрои амнияти давлатҳои аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ раисии созмон аз Россия ба Тоҷикистон гузашт. навсозии роҳҳо дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ саҳми соҳибкорон назаррас аст. дар ҷамоатиёти Фархо дар деҳаи Аловуддин дар масоҳати 1.5 километр роҳҳо мунфаш карда шуданд. саломатии ганҷи бебаҳост. риояи гигиенаи шахсӣ роҳи асосии пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ. шарҳ ин ва дигар хабару гузоришот дар барномаи тилиётии ахбор. имрӯз ҷаласаи кумитаи котибони шӯрои амнияти давлатҳои аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ Тоҷикистон, Россия, Қазоқистон, Арманистон, Беларус ва Қирғизистон тариқи видеоконференсия баргузор гардид. дар кори ҷаласа котиби шӯрои амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон Насрулло Маҳмудзода иштирок ва суханронӣ намуд. зимни ҷаласаи навбатӣ масъалаҳои таъмини амният дар ҳудуди масъулияти созмон, ҷараёни ҳамкории байни давлатҳои аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ дар таъмини амнияти тиббӣ, биологӣ, мубориза бар зидди терроризм, экстремизм, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир, ҷинояткории фарромиллӣ, ҷалби шаҳрвандон аз ҷумла ҷавонон ба ташкилоту ҳаракатҳои ифротгаро, андешидани тадбирҳои пешгирии ин тамоюллот мавриди таҳлилу баррасии иштирокчиёни ҷаласа қарор гирифтанд. ҳамчунин ҷонибҳо оид ба паҳн гаштани бемории сироятии COVID-19 ибрози ақида намуда барои пешгирӣ ва бартараф сохтани ҳолати ҷойдошта фаъолияти дастаҷамъона ва мубодилаи таҷрибаи якдигарро зарур шумориданд. зикр гардид ки ҷумҳурии Тоҷикистон аз замони хуруҷи ин бемории сироятӣ ҳамкории судмандро бо кишварҳои минтақа ва ҷаҳон ба роҳ монда дар самти пешгирӣ ва муолиҷаи беморон чораҳои таъхирнопазир андешид. дар ҳафти баргузории ҷаласа таъкид карда шуд ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати тақвият бахшидани ҳамгироӣ бо кишварҳои созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ва дигар ташкилоту созмонҳои минтақавию ҷаҳонӣ мароғ зоҳир карда дар ин самт дар доираи сиёсати дарҳои боз пайваста тадбирҳои мушаххасро амалӣ месозад. дар ҷаласа изҳороти котибони шӯрои амнияти давлатҳои аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ дар бораи таҳкими ҳамкорӣ ва тақвияти ҳамоҳангсозӣ бо мақсади мубориза бо терроризми байналмилалӣ, паҳн кардани ғояҳои террористӣ ва экстремистӣ ба он алоқаманд қабул гардид. ҳамчунин дар анҷоми ҷаласа як қатор санадҳои аҳамияти муҳимдошта қабул гардиданд ва раисии созмон аз Россия ба Тоҷикистон гузашт. аз ин рӯ бо пешниҳоди Тоҷикистон ҷаласаи навбатии кумитаи котибони шӯрои амнияти созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ нимаи аввали соли 2021 дар шаҳри Душанбе баргузор хоҳад гашт. соли 2009 бо ибтикори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 24 ноябр рӯзи парчами давлатӣ эълон гардид ва ҳамасола бо шукӯҳ ҷашн гирифта мешавад. парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастии давлат, ифтихори миллат, истиқлолият, ғурури миллӣ ва номусу ори ватандории халқи бостонии Тоҷикистонро ифода мекунад. ин аст ки ба ифтихори 20-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон парчами давлатӣ дар пояи баландияш 165 метр барафрохта шуд ки паҳнои матои он 30 метр ва дарозияш 60 метрро ташкил медиҳад. идомаи мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо. дар ҷаҳони муосир ҳар як давлати мустақилу соҳиби ихтиёр тавассути парчами худ муаррифӣ мегардад. қадршиносӣ аз парчами давлатӣ, арҷгузориву ифтихор аз давлат, гузаштаи худ ва ғамхорӣ ба фардо буда, он яке аз омилҳои муҳими худшиносӣ маҳсуб меёбад. бо дидани парчам ифтихори ватандорӣ ва эҳсоси масъулияти ҳар як шаҳрванд дар назди халқу миллати хеш боло мегардад. парчами ҷумҳурии Тоҷикистон рамзи ҳаёти осоишта, ваҳдати миллӣ, шукуфоии кишвар, истиқлолияти комил ва умед ба фардои нек мебошад. парчам инъикоскунандаи расму оинҳои деринаи давлатдории миллӣ, баёнгари мақсаду мароми сокинони мамлакат буда, ба онҳо дар роҳи бунёди ояндаи дурахшон нерӯю қуввати созандагӣ мебахшад. дар гузашта ва токунун дар парчам нишонаҳои муҳиму арзишманди фарҳанги ҳар халқу миллат, пайроҳаи таърихии тайкардаи он ва аломатҳои истиқлолияти давлатӣ инъикос ёфтааст. парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон инъикосгари сиришти маънавӣ, фарҳангӣ ва таърихии мо мебошад. чунки он рамзҳои ва рангҳое ки дар парчами давлатӣ мо инъикос ёфтаанд сарчашмаи воқеӣ таърихӣ доранд ва дар онҳо сират ва сиришту рисолати
миллати мо ҳамчун як миллати соҳиб тамаддун, ҳамчун як миллати соҳиб фарҳанг инъикос ёфтааст. парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар баробари конститутсия нишон ва суруди миллӣ муқаддасоти давлатӣ маҳсуб ёфта эҳтироми волои он аз замонҳои қадим дар сарчашмаҳои таърихӣ дида мешавад. ин аст ки парчами миллии мо нишона аз таърихи чандин ҳазорсолаи халқи тоҷик буда рамзи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва дӯстию бародарии ҳамаи миллатҳои сокинони мамлакат мебошад. аз варақгардонии таърихи халқи тоҷик маълум мегардад ки бузургтарин сармояи давлати мо ин парчами миллии мо аст ва бевосита як ҷузъи муҳими таърихӣ ва фарҳангии миллати тамаддунсози тоҷик аст. парчам ин рамзи саодат, рафоқат, шаъну шараф ва ору номуси ватандории ҳар як фарди ба номуси ин ватан аст. ҳар як давлати мустақилу соҳибихтиёр тавассути парчами худ муаррифӣ мегардад. аз ин рӯ эҳтиром ва арҷ гузоштан ба парчам маънои эҳтирому арҷгузорӣ ба давлату миллат ва ватани азизу маҳбуб мебошад. қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи рамзҳои давлатии ҷумҳурии тоҷикистон. моддаи 5. тартиби афрохтани парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон. дар вақти афрохтани парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва парчами ташкилотҳои ҷамъиятӣ ва ё дигар шахсони ҳуқуқӣ новобаста аз шакли моликияташон, паҳно ва баландии ин парчамҳо набояд аз паҳно ва баландии парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон калон бошад. ҳангоми дар як вақт афрохтани шумораи тоқи парчамҳо, парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар мобайн ва дар мавриди афрохтани шумораи ҷуфти парчамҳо аз марказ дар тарафи чап ҷой дода мешавад. имрӯз парчами миллии мо дар қатори парчами дигар кишварҳо дар фазои созмонҳои баландпояи ҷаҳонӣ парафшон аст ки мояи ифтихору рӯҳбаландӣ ва эҳтироми ҳамватанони азизи мо мебошад. дар ноҳияи мир саиди али ҳамдонӣ бо саҳми соҳибкорон роҳи аҳамияти маҳаллӣ доштаи байни ҷамоати деҳоти дашти гулов ва меҳнатобод то шоҳроҳи асосӣ пурра асфалтпӯш гардида мавриди истифода қарор дода шуд. То имрӯз дар ноҳия бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва ҷалби соҳибкорон бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар масофаи қариб 40 километр роҳ таҷдиду навсозӣ карда шуд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Саидҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Додирхон. дар доираи нақша чорабинии солҳои рушди деҳот ва омодагӣ ба истиқболи шоиста аз ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти Фархор бо дастгирии шахсони саховатпеша ва ҳамкорӣ бо мутахассисони соҳа роҳи байни яке аз деҳои калони ҳудуди ҷамоат пурра асфалтпӯш карда шуд. бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти Фархор дар деҳаи Аловуддин дар масоҳати 1.5 километр роҳҳо мунфаш карда шуданд. дар доираи вусъати чунин тадбирҳои ободонӣ дар ҷамоати деҳоти Фархор роҳи байни деҳаи Орион низ пурра асфалтпӯш гардида, ин иқдом бояд дар деҳаи Шафтолибоғи ҳудуди ҷамоати деҳот низ анҷом дода шавад. то имрӯз дар қаламрави ҷамоати деҳоти Фархор дар деҳаи Орион роҳҳои байни деҳа пурра асфалтпӯш карда шуданд. мо бо аҳли соҳибкорои қаламрави ҷамоати деҳоти Фархор тасмим гирифтем ки дар деҳаи Шафтолибоғи ҷамоати деҳоти Фархор роҳҳои байни ҳудуди деҳа пурра асфалтпӯш карда мешаванд. баъди таъмири асосии роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дар деҳаи Орион, Шафтолибоғ ва Аловуддини ҷамоати деҳоти Фархор ҳудуди деҳаҳо ба таври замонавӣ чароғон карда шудааст. бахшида ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар идомаи чунин корҳои созандагӣ то имрӯз дар ҷамоати деҳоти Фархор 2 майдончаи варзишӣ, 1 коргоҳи хурди истеҳсолӣ, таъмири асосии 2 муассисаи таълимӣ, бинои нави мактаби рақами 66 ва бунгоҳи тиббӣ дар яке аз деҳаҳои навбунёд ба истифода дода шуда, имрӯзҳо бошад дар деҳаи Орион сохтмони бинои қасри фарҳанг барои 440 ҷои нишаст, 1 муассисаи тиббӣ, 1 иншооти маъмурӣ, бинои сардхона ва корхонаи дузандагӣ, 1 коргоҳи қаннодӣ ва сохтмони бинои нави мактаби рақами 4 идома дорад. бинои қасри фарҳанги деҳоти мазкур бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон бунёд мегардад ки то имрӯз дар иншооти мазкур ва маблағи беш аз 500 000 сомонӣ корҳо иҷро гардидааст. иншооти мазкур аз китобхона, синфхона, ҳуҷраҳои корӣ, толору саҳна барои ташкили чорабиниҳои фарҳангӣ ва майдони гулгашту фаввораҳо иборат буда, он тибқи нақша дар қатори иншооти зикршуда бояд моҳи марти соли 2021 пурра сохта мавриди истифода қарор дода шавад.
озмуни тоҷикистон ватани азизи ман ки давоми 1 сол дар шаҳри ноҳияи мамлакат идома дошт ҷамъбаст гардид. маросими ҷоизасупорӣ ба ғолибони озмун дар театри академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ баргузор шуд. ёдовар мешавем ки озмуни мазкур дар 3 давр аз рӯи 3 номинатсия навозандагӣ, сарояндагӣ ва композиторӣ тӯли 1 сол идома дошт ва он иштирокчиёне ки дар даври ҷамъбастӣ ғолиб омада буданд соҳиби мукофоти пулӣ, диплом ва ҷоиза гардиданд. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. ба толори театри академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ меҳмонон ва иштирокчиёни озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман як ворид мегарданд. дар пардозхона гурӯҳи дигар барои иштирок дар даври ҷумҳуриявии озмун омодагӣ мебинанд. хулос ҳама шоду масрур интизори онанд ки бори дигар дар назди аҳли толор ҳунари худро нишон дода соҳиби диплом, ҷоиза ва шоҳҷоиза гарданд. инак лаҳзаи хотирмон фаро расид даври ҷанбастии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман. бояд ёдовар шавем ки озмуни мазкур дар 3 давр аз рӯи 3 номинатсия навозандагӣ, сарояндагӣ ва композиторӣ тӯли 1 сол идома дошт ва он иштирокчиёне ки дар даври ҷанбастӣ ғолиб омада буданд соҳиби мукофоти пулӣ, диплом ва ҷоиза гардиданд. ман хеле хурсандам ки тори ин даври охир омадам ва соҳиби ҷои панҷум гаштам ва ин кӯшишу рағбате ки ман кардам ин барбод нарафт. ман дар номинатсияи навозандаи академӣ соҳиби диплом гардидам. ман Акрама Сурайё аз вилояти Суғ, шаҳри Хуҷанд барои иштирок кардани озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман ташриф омадам ва имрӯз иштирок кардам. соҳиби 30,000 сомон шудам. من خیلی خرسند هستم. اکنون از امروز من با هم حرکت میکنم که با آزمون‌های بین‌المللی اشتراک کرده جای سزاوار را گرفته پرچم تاجیکستان را به بلند بردارم. زبیر کریموف در نامیناسیون سرایندگی ژانر اکادمی سزاوار جای یکم گشت. من میخوام که در دیگر آزمون‌هایم برآمد کنم و جای اول را گیرم. همین مقام رو در نامیناسیون نوازندگی انعنوی کریمجان حسنوف از ناحیه عبدالرحمن جامی صاحب گشت. شوجایزه ازمون تاجیکستان وطن عزیز من رو از روی نامیناسیون کمپوزیتوری در ژانر اکادمی دالر تیلویف صاحب گردید. جایزه اساسی ازمون رو یاردمچی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان داد به مسائل اجتماعی و رابطه با جامعه عبدالجبار رحمانزاده در وضعیت تنتنوی به صاحبش سپرید. لازم به تاکید است که اینک سال دوم می شود که این آزمون در سرتاسر مملکت راه اندازی شده است. اهل هنر و فرهنگ به این عقیده‌اند که محض تشکیل کردن چنین آزمون و چرابینی‌ها با دریافت و کشف استعدادهای نو از میان مردم مساعدت می‌کند. дар шаҳри душанбе дастаи мунтахаби наврасони то 16 солаи тоҷикистон оид ба футбол бо мақсади омодагӣ ба марҳилаи ниҳоии мусобиқаи чемпионати осиё ҷавомади омӯзиширо оғоз намуд. ҷавомади омӯзишиву машқии дастаи мунтахаби наврасони то 16 солаи тоҷикистон то 26 ноябр идома меёбад ва дар он 26 бозингар даъват шуданд. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши раҳматшоҳи обид. با توجه مخلصان سرشماری ورزش چمپیونات تاجیکستان اوید با جودو روزهای 13 و 15 نوامبر در شهر دوشنبه در قصر تنیس و مجموعه ورزشی آبی برگزار شد. در مسابقه ورزشکاران از شهر دوشنبه، ولایت‌های سوغد و ختلان، ولایت مختار کوهستانی بدخشان، شهر نوایی تابع مرکز و منطقه رشت اشتراک کردند. چمپیون‌های نوی تاجیکستان از روی 7 وزن میان مردان و 2 وزن میان زنان معین شدند. بیشتری مدال‌ها را ورزشکاران شهر دوشنبه به دست آوردند. در رقابت‌های انفرادی بین مردان در وزن تا 60 کیلو عبدالمسلم قیمزاده در گروه خود بر همه حریفانش ظفر یافته در سبقت فینالی بر سرور عبدالشکورов با اصول خیلی هم زیبا غلبه صاف به دست آورده چمپیون تاجیکستان شد. مدال‌های برنجی را محمد صالح خواتف و سعدی صابرزاد با هم دیدند. در وزن 66 کیلو محمد عیسی رجبوف بهرام صفوی را پیش از مهلت به غلبه تبریک کرده مدال‌های برنجی نصیب مسعود احمدزاد و فرقت مبارک قدمов گردید. در وزن 73 کیلو باشد محمد شریف نجمی دینов هنری والا نشان داده به فینال برآمد. در سبقت نهایی بر قایم شکرانов غلبه کرده چمپیون مسابقه گردید. زینه‌های سوم و مدال‌های برنجی را محمد اقبال توشف و علی باقیف در این وزن‌ها شرفیاب شدند. در وزن 81 کیلو حقنظر نظرов در سبقت فینالی علام‌افروز عبدالرحمانov را شکست داده به عنوان عالی چمپیون تاجیکستان شرفیاب گردید. دو نشانه برنجی را باشد همراز رجبوف و عمر رسولov به دست آوردند. در وزن تا 90 کیلو جهانگیر مجیدov بر همه حریفان پیش از مهلت غلبه کرده به سبقت فینالی راه خط گرفت. در روزنامه فینالی کامران کارلیکov را مغلوب کرده چمپیون مسابقه شد. مدال‌های برنجی را باشد صبرالله حکمت‌اللهیف و
исроил раҳимов бо ҳам диданд. дар вазни то 100 кило фирдавс насимов бо муваффақият ҳунарнамоӣ намуда бар носир шерхонов ғалаба карда сазовори медали тилло ва унвони чемпиони тоҷикистон шуд. ду ҷои сеюм ва нишонаҳои биринҷиро мансур раҳмонов ва эмомирзо назаров аз шаҳри душанбе ба даст оварданд. дар вазни ҷамъи 100 кило хуршед маҷидов ҳунари воло нишон дода толибҷон тоҳировро мағлуб намуда ба унвони чемпиони тоҷикистон дар соли 2020 даст ёфт. нишонаҳои биринҷиро бошад умед камолов ва бобоҷон бобоев комёб шуданд. дар сабқати занон аҳлия муминова дар вазни 57 кило ва шоҳида қаландарова дар вазни 70 кило бо медалҳои тилло шарафёб гардиданд. бинандаҳои азиз, мо шуморо бо дигар хабару гузоришот дар нашрҳои минбаъдаи барномаҳои иттилоотии ахбор ки шоми имрӯз манзури шумо мегарданд ошно месозем. саломат бошед.